даври дуюми озмуни дастархонороӣ дар шаҳри Турсунзода дар доираи талаботи низомномаи тасдиқшуда баргузор гарда, дар он намояндагони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва ташкилоту муассисаҳо маҳорати катбонугӣ ва пазандагиву дастархонороии хешро дар сатҳи баланд нишон доданд. мардуми тоҷик аз азал меҳмондӯсту дастархондор буда бо ин хислати наҷиби хеш миёни оламиён шинохта гардиданд. қабул ва гусели меҳмонон ки яке аз бандҳои низомномаи озмунро дар бар мегирад, аз ҷониби иштирокдорон дар сатҳи зарурӣ иҷро гардид. анвои гуногуни хӯрокҳои миллӣ, шириниву кулчақанд ва ҳар гуна хӯришҳое ки дар дастархонҳои пешниҳод гардида гузошта шуда буд, аз маҳсулоти ватанӣ омода гарда, сериву пурии хонадони мардуми тоҷикро ифода мекард. озмуни дастархонороӣ даври дуюми шаҳрӣ дар шаҳри Турсунзода баргузор мегардад. беш аз 20 муассисаву ташкилот, ҷамоатҳои деҳот, корхонаҳо идораҳо иштирок менамоянд ва зиёда аз 20 дастархон ороста шудааст ки дар он ҷиҳати дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба инобат гирифта шуда, дастархонҳо асосан дар рӯҳияи миллӣ бо риояи тамоми талаботҳои дастархонороии миллии тоҷикӣ ороста шудааст. ҳар як иштироккунандаи озмун метавон гуфт маҳорати хуби дастархонороии миллиро нишон дода, дар доираи талаботҳои танзими анъана ва расму оинҳо ҳамчунин сарфакорона оростани дастархонҳоро риоя намуданд. дар ин чорабинии фарҳангии омӯзишӣ 20 дастархони пурнозу неъмат пешниҳод карда шуд ки ҳар яке он ифодакунандаи расму оини милливу мардумӣ мебошад. бояд тазаккур дод ки даври якуми озмуни мазкур дар шаҳри Турсунзода дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот гузаронда шуда буд ва ғолибон дар ин давр иштирок доштанд. даври шаҳрии озмун ки имрӯз дар сатҳи шаҳр гузаронда шуд, бо натиҷагирии ҳайати ҳакамон ҷамъбаст гарда ба ғолибон тӯҳфаву сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр тақдим карда шуд. ба даври сеюми озмун ки дар шаҳри Душанбе гузаронда мешавад, ғолиби имрӯза рохат гирифт.